برادر اسم شریپов янгараб гулай камуна тири каҷ боиси расвоии тирандоз аст мегӯянд ва ин суханои ту ҳамчун тири каҷе ҳастае ки боиси расвоии ту мешавад ва ӯ дар ҳамун тараф задан мегирад. агар ки ту умни бошӣ нишон наметии ё ин ки специально нишон метии барои зарбаи баъдӣ иша аллакай одами умни намефаҳма, иша аллакай одами мудри мефаҳма. ира шахматни ход мегӯянд, но ту ира намефаҳмӣ. худованд мана наказат кунад. иншоаллоҳ зиндагӣ ростӣ хоҳад каҷӣ наояд ба кор, чӯби каҷро оташ аз беқадриаш ҷо мешавад. огоҳие ки ман кардам нарушатш кунӣ действительно худотра ҳамин гунае мезана ки халқ мешиносад ту действительно чӣ гуна хари одамгарӣ ине хеле мебурӯи ку мард дар хизмати мардо мушери нарем дигарош дига айс пас калимаи аллоҳа бугу мардум мегӯяд ки ту ин номи муқаддаса дар забон наги мегӯянд тура ва ма ин огоҳиро кардан аз хотири слабост нест, и аз хотири ғайрату шуҷоӣ. агар ки ту дар ҷои ман дар позитсияи ман мебудӣ ку наоборот ин хеле халахала мекардӣ ки ҳамон одам хатоӣ кунаву ҳамин чизое ки ман дорум буброи бугӯӣ ё ин ки ин қадар вақт мебуромадӣ мегуфтӣ. ҳамада салом алейкум бардоро, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. дина сешанбе рубрикаи антидаҷҷол буд, яъне ки имрӯз чоршанбе рубрикаи хабарҳои падлатския. Несиягон кас мара ба як айфони як Lexus бигирад. شورشیدک کم نشید فس فسیده ало бопарад бисӯза пашмои ки хабарҳои паданалатски. хеле ки шумо медонед хабарҳои падлатски абзори ягон новостиҳои падлатския. дар ва ҳамин вақти подготовкаи наворгирии ма да мерасонанд ки хабарҳои падлатски дар канали лангули пайдоштагия. медро мебинем действительно хабарҳои падлатски. хоб аввалан оғоз мекунем аз як хабари хеле ҳам муҳимтар аз ин. касе ки мехоҳад ҳаҷи умра ва фарзӣ кунад метавонем ба рақамҳои болои экран буда муроҷиат кунем. ин рақамҳо WhatsApp дора. вақте ки шумо муроҷиат мекунем бародаро, ташвиш нашен дига дар бораи хурду хӯрок ва ҷои хобтон, чунки таъмин карда мешавад ҷои хоб ва сева хурду хӯрок ва ҳамчунин ба ғайр аз зиёрати хонаи худо шумо метавонед ки сайру гашти тамоми Маккаву Мадинаро кунед. коршон бо сифат ва нархошон хеле ҳам дастрас аст. марҳамат муроҷиат кунед. ва бале ки дар бораи лангулӣ мо бояд рӯзҳои ине мисол мегирем хабарҳои падлатски дар ҷадида мешавад ки чӣ хел евреяро ай заправка сир кардааст. хубш кардааст. мақсад ки нем хеле видео мешавад дар рубрикаи хабарҳои падлатски, лекин вақте ки ман ира мебинам действительно дар ҷам рубрикаи антидаҷҷол намешавад, хабарҳои падлатски дохил мешавад видеоҳои барои чӣ? Барои хотире ки умуман барномаи хабарҳои падлатски абзори видеоа ва бале ки мо ҳоло кружокҳои лангулиро абзор мекунем. гӯш кунем бародаро шумо, ин масъала хеле ҳам масъалаи ҷиддие, бештар барои тамоми тамошобино, барои худи лангулиам ва асобина барои ҳамун чилмангуштакоиш ки аз пишти лангулӣ баъдан гап мезананд. ин видеои ма огоҳие динагина видеоам хеле ҳам огоҳии калон буд ки ман намедонам ки барои чӣ хотир ин одам ин хел огоҳиро намефаҳма ва дар иҷа бо ма хубтар дар мағзи пӯчӣ ҷо мекунам. фақат шумо гӯш кунед ки ин чӣ мега, ин баъди ҳамун видеои динагӣ кардаги ман боз чӣ мега, лекин ман ҳамин положениёро лезид намекунам, ман нағз намебинам. барои чӣ хотир ин одама ман як савол метиҳам ки чӣ ба ту зана видео накардӣ, мехеза хоҳар дашно мекуна ки ман ягона хоҳар, мо 5 та бачаем, як хоҳар ма доштум, аллакай ховай дар таги хок. барои чӣ? просто ма туда як савол додам, метонисти ки ҷавоб дии. баромада дар видеот аз ҳамсар гап задасти. ва дӯсто ҳамеша фаромӯш намекунем ширкати шифофармо, фитобочка, массаж, ҳиҷома бепул ҳамчун доранд дороҳои гиёҳӣ барои лоғар шудан, фарбе шудан, бемориҳои мардонаву занона ва дигар. ва мисли бемориҳои мисли лангулӣ Максарбачай SM Шарипов муолиҷа намешавад. ин гуна беморҳо муроҷиат накунед. хоб, лайк монданро фаромӯш намекунем бародаро. оғоз мекунем барномаро аз видеои якумаш ки мебинем ин чӣ мега. запрети каналаш маҳкамае, мо ин хел тамошо мекунем, што ма баъдан шумодан нишон тиҳем. ҳаме лайкотона бимонем ва кадомет ки мехоҳӣ ҳамин чиза лайкота буд, кадомет ки намехоҳем бародари азиз просто хавак бидозен. ма уже чиз мекунам, ма уже медонам ки видео кунам ки стоит аст ё ки стоит нест. шумо дидем ки авқача дина видео кард чико кард, просто абзор видео кардай. ма дар наиҷа чикери гуфтам, ман наиҷа просто трахостум атиет битам. бародаро, атиет
من خواستم تو ما بپرسه که так ҷои муҳимаш ушам абзор ишам абзор мекунам яке ки и просто абзор карда бале ва ман дар ақли пӯчи шумо мехоҳам бирасонам ки ин гуна корҳо ҳамин гуна мешавад. Мисол ман видео кардам, ту дар видеои ман розӣ нестӣ, меброи дар асоси ҳамун гап мезанӣ. Дар ҳамун видео тура гуфтам ки чӣ ба видео накардиша. Ту бояд бирои ҳамун масъаларо гап занӣ, лекин ту биромадӣ аъзои оила лизид кардӣ. Ва чӣ хеле ки ту мегӯӣ ки ман видеои тура абзор кардам, бале, ва мегӯӣ ответ нест, видео абзора. Бале, ответ ҳамин ответ дар ҳамун мавзӯъ, ответи ҳамун кор. Бале, ман бояд ки абзор кунам видеои тура. Турам бояд ки абзор кунӣ видеои мара. Яъне ки ёд додестам соперника. Бале, бародаро ман хеле насиҳат кардам ира дар телеграм канал. Баъзе бародаро нависонданд ки ту бародар сага нон додести, саг газандара. Гулич хеле медонам видеои имрӯза хеле ҳам стрессовӣ буд барои ту, лекин ин огоҳӣ буд. Просто саволо додам, ту хести хоҳар, оила лизид кардӣ. Дар доираи мушкилии худмон гап зад. Дар бораи видео проблема мешавад, дар бораи проблемаи видео гап зад. Дар бораи химон мешавад, дар бораи химон. Яъне ки по факти ҳамун мушкилӣ гап зад. Дуруни оила надаро, одамои наздикоро лизид накун ки и тараф қати агар бигири ку, ҳозир и видео як қисмак як зара ҳаккош буд. Хеле и масъала қати агар бигирем ман таҳққафат мекунам. Барои ҳамин хотир биё хубуш по факту разбор мекунем. По факти мушкилӣ. Проблема видео. Ма дилам месоф всё равно туда. Как ни. Не бардоро бисёриё ҷадидаш навистаистанд ки заданаш бигӣ намешавад дигар ҳолат қатӣ. Барои чӣ? Барои он хотире ки вақте ки ман меҷиқам бо чили мангуштако аз тарафи нами одам меоянд, бо гап мезананд ки братан ин коре ки ту кардӣ хуб наши дигараш. Лекин охи майра дина дар дина видеом чӣ насиҳат кардам бародаро шумо тамошо кардем. Ҳоло гап мезанем дар бораи далчиш, лекин дар инҷа чира гуфт? Нуқтаеро ки мега и ответ несту, и просто абзор кард. Бале, ту бояд видеои маро абзор кунӣ, дар асоси гуфтаҳои ман гап занӣ, ман бояд видеои туро абзор кунам, дар асоси гуфтаҳои ту гап занам. Пас дар бораи чӣ бояд гап занем? Ту бояд бихезӣ хоҳар бугӯй, хоҳарша овардаи маро додай, хоҳарша мехоҳам бигирам, бирава занша фалон беҳмадон. Бояд ҳамин хел гап занем. Ту беваӣ? Ман қисарбачаи Эсем Шарипов. Ты вообще занаки? Да, конечно. Отвратительно, хеле ман намедонам чӣ хел ба назар мераса риш мондаги ихта мардак мегӯй қати як мардак разбор дорӣ дар бораи занаш гап задестӣ. Чӣ гуна ту мардаки? Нест ягон кас маро ба як айфони як Lexus бигирад. Ман тура ёд додестам баҳси мардакира, разбори мардакира. Лекин ту нафаҳмидеси гӯш мекунем далчи бародаро. Да ҳаминҷа чӣ келиши дагем. Бародаро, нигоҳ кун. Ин шахсиятай кунки педафила, ира ман ай вақт гуфтам ки нака, умуман лезид нака. Амиҷара мисол овард ки ман гуфтам ки нака, умуман лезид нака. Яъне ки ба гуфти ӯ зан баромад гуфт ки лаангулида муроҷиат карда видеош накарда. Ман лаангули савол додам ки ту чӣ ба видеош накардӣ? Ба гуфти ки ман ҳақ надорам ки ира савол бутем ки чӣ ба видео накардӣ. ира бародаро ман запис мекунам, мемонам, барои история меиста, барои доказат меиста. Бо гуфтесам як бор дигар, барои одамое ки баъдан аз пушташ меян гап мезананд, мегӯянд ки братан коре ки ту кардӣ кори хуб нашид, набояд мекардӣ. Ҳамин огоҳномаро ман мемонам. Баъдан ки гуфтен ягон гап, ман ҳамин видео қати дар даҳантон мезанам. Ҳамин видеоро мепартам дар даҳантон мезанам. Ман мехостам ки кружок кунам дар телеграм бимонам ҳамин огоҳномаро, лекин бо ба хулосае омадам ки всё равно дар телеграмам долго гап мезанам, беру хубш дар ютуб бештар бибинен. Рӯзаш нашава ки баъд нагӯен ки чӣ ба кардӣ. Шумо дидестен ҳоло ҳодисаро. Ман хуб фаҳмондестам. И чиста хайп мекуна, и мехоҳад ки ба воситаи ма хайп куна, хайпош бигзара, вафам бишнусанаш, и такнаш. Ҳарча ки блогери кулна ҳам бад мо. ҳамин якаи Муҳаммад ҳамин разбори шумо қатъи лангули киҷо сар шед. бовар ки ман худтон мешнохтам мақсад як где-то 7-8 моҳ ё 1 сол пеш лангули Рамазон ягон тайёро намешнохтам. Где-то чанд қадига чи использовал накардам короче ютуба. Даромадам ки хали гап чапай нашоти шумо лангули бу рамзия. Ман чида замет кардам ки мақсад чӣ гап боша ка ай пушти шумо ва ё ози ба худа чӣ шидагия машҳур шидагия. И мехоҳад ки ба воситаи ма хайп куна. як чизе ҳаста ки бародараз ман дар байни халқ калон шудагиям, дар байни халқ. Аи чӣ?
این گپا به معنی آخه گپی به اساس به گپی به چی تماشا میکنیم برادر را просто ради интерес یک بار последний видеои мара 4 та последний видеора یک таш дабораи нову занакай ки дар амҷо ҳам лангули сураташ ҳастай охиронги ҳам дабораи лангули нигоҳ кунед 4 та видео ду таш беғарзаи лангулия ду таш дабораи лангулия ака нигоҳ кунед просмотрошона тамошо мекунем якум видео 194000 дуюм видео 48 якум видео какрас дабораи лангули нестай дуюм видео 48000 лангулия яъне ки дабораи дига тема 194000 дабораи лангули 48000 даиҷаш 138000 дабораи лангули нестай 138000 дуюмаш дабораи лангулия 41000 яъне ки ман медонам статистикаи мара причом мада чӣ дар коре ки ман бояд имена барои просмотр ё ки барои ягон кори дига кунам ко и гап бемаъно гапай вақте ки ман барнома кардам вақте ки ман гап задам ранги шумо меброен авсонаи зиёдӣ мехоҳед намедонед ки чира бигем ба мегӯ ки охир бо чӣ бугум ин хеле одамо по шумо барои просмотр барои хайб мекунед мебаҷад дар канали ман менависам бисёр бародаро ки мо ҳами одама намешинохтем аз рӯзи ҳами ту видеошон кардааси аз рӯи ҳами шинохтемшон ҳад чӣ гапи авсонаи зиёдӣ мегап мезанӣ беасос ин дар байни ин дар масъалаи маймун гап задия мор чанд зан мегира шер дар куҷо мегарда компомисикари чӣ кор мекунад я масъала фатамзам масъалаи санҷиди мардугариса қабар аз ин чизе дар ки ма чизе ки айма буд чизе ки айма наши дига ма сар додам рафт и всё тамом дига и уже чӣ ба мешавад и дар чӣ ма каравалай ки ма чӣ кор мекунем чӣ кор намекунем ин беғайратӣ траишон мета ман вақте ки ответ додам ответа мебини хел жёсткия хели не гулакбозӣ не и хели гулакбозӣ яъне ки дар зан мега ки и ответ нест и дигараш нест яъне ки як бор дига бо мефаҳмонам барои асоби одамое ки нафаҳмида бошанд и одама вақте ки ман савол додам ки барои чӣ и занакай видео накардак хеста баромада шумо дидем видео нагира занам ном гирифт хоҳарам ном гирифт ҳама тарафа шумо дидем барои як саволи ман ки баъдан дар ҳамон ҷо гуфт ки агар духтараш аз бешугира бимбира да ман наметия ва ман огоҳиш кардам ки семья одамои наздик лезид накун о дар доираи ҳамин проблемаи худмон гап зад агар ки семья лезид кардан боша ранги тума бихоҳам ҷавоб битиём аз ин даҳшатнок мекунам ва барои тасдиқи суханои худам дар гапи худаш ҷавоб додам ки духтарша гуфтесае ки агар аз бешугира бимбира да ман намедод ман гуфтам ту бира аввалу духтара нигоҳ кун аввал бира ӯ духтаре ки дар калуга партофтагӣ нигоҳ кун баъд дар бораи шуд доданаш гап зад яъне ки ҳамун гапам гапи пасзанӣ набуд гапҳои ҳақ буд чӣ хеле ки мега ки бира телефон бихар битешаву дигар кор куна и гапҳои пасзанияи таҳқираи беасосай гапе ки ман гуфтам ки бира нигоҳш кун дар калуга партофтагия и гапи факт далела и гап реални ҳастай ва ба мисли ин кор бисёр корҳо ҳастай ман намехоҳам дар инро лезид кунам ва ин лезид кардан некрасивай ин занакҷангияй коре ки ту кардастӣ ман тара вақте ки савол метиҳам ки барои чӣ зана видео накардӣ ту бояд бибурой бигӯ ки барои чӣ видео накардӣ а ту мебурой ин мехоҳад ки хоҳарша бигирем ё ки дигар хоҳари ман дар таи хок мурдаги алло раҳматш кунад ва яхе даюсои дигараш нависондиянд ки агар ки бихоҳи хоҳарат ором ховрава қарор бишӣ ман ира савол додам ки занира ки дар асир мондагианша шуш рафта лату кӯб кардан ки кӯдаки 4 моҳаш мурд барои чӣ видео накардӣ барои чӣ ҳам ҷиноята пинҳон кардӣ дар натиҷа мара ҳам хоҳар даштном кардан барои гапи гуфтагим ҳам аъзои оила лезид кардан магар гапи хато буд пад яхеле девонаен савол додам ки барои чӣ дар ҷавоб нигоҳ кунед чӣ гуфтасе далша гӯш мекунем просто буд мужико мардбачаворӣ баромадӣ якам ҳақорат кардӣ баромадӣ хелет издивоатса кардӣ яъне ки нигоҳ кунед гапи бе факту бе далелай дар куҷо ман ҳақорат кардам ки шумо дидагиен кружоки мара бо як бор дига нишонтон метам дар байни видео лангули сабаби оне ки видео нашид накардиша ҳамин буд ё ки чӣ буд вообще чӣ ба ҳамун занакира ки маҳкам буд дар подвал заложник мондаги аз тарафи шуш яъне ки аз тарафи ҳамсинфат барои чӣ видео накардӣ сабабаш ҳамсинфат буд ё ин ки ягон чиз дига мехостам ҳамира аз даҳани худат бишнавам куҷои дашном буд куҷои и дашном буд ки ту дар ответаш хоҳар дашном кардӣ Максарбачай Эсем Шарипов дар ответаш видео карда дар байни публика зан таҳқир кардӣ куҷои ич сабаб буд ки номи падару модари хешованд гирифтӣ яъне ки бо ман насиҳати ман дар ҳамин буд дар ту ки одамои наздик лезид накун яъне ки ту
ҳам хешовандора кор гирифтӣ хешовандои и кияй ҳамида менависанд наменависанд падару модари и кияй падару модари раднои ҳами ҳастай нестай яъне ки ҳама аъзои оилара и некрасивай и айрӯи мардонагӣ нестай ман ҳаминёро дата гуфтам ки вақте ки разбор дар дохили хидмон мешавад бояд дар дохили хидмон кунем ӯ тарафаш нарасем медонӣ барои чӣ буд ин гапҳо барои оне ҳастае ки рӯзе мешавад ки ҳоло ту ин гапҳои мара ҳамчун слабс қабул кардагӣ ҳол дар бораи гап мезанем лекин рӯзе мешавад ки ту путат мекунӣ матра ба як ҷумла я намуд никтод мекунам ки хоҳин гуфтӣ хоҳини хита доказат кардам бизии хита доказат кардам ва педофилу дигараш гуфтагӣ иношам дахи доказат мекунам путати сахти бад ки ба як ҷумла ҳам педофил будани хита доказат мекунам ҳам чӣ хел мразоти ҳам чӣ хел ту даюсу мразоти немхели никтоӣ ишам доказат мекунам та агар путати сахти бад кардӣ лекин гап дар бораи онае ки ин корҳоро мо набояд дахолат кунем яъне ки ин кори шахсие мисол мегирем одам вори фаҳмондестам та ту чӣ намуд твар нестӣ ба лингод ра мегарди ба гӯшод ра мегарди ба под ра мегарди ман набояд дар ин кор дошта бошам ин набояд ки кори ма бошад ман кор дорам дар дохили проблемаи хидмон проблемаи мо чӣ буд биромадӣ мара туҳмат кардӣ ман тара гуфтестам ки туҳмати кардагита доказат кун доказат карда наметавонӣ иқрорша ки туҳматай ин проблемаи умумии моай касе ки нафаҳма бардоро проблемаи мо байни ҳамин одам чиай мара туҳмат карда ки пушти яҳуда гирифтагиай ва туҳмат кардагиай ки хоинай ва ЛГБТ дигар бо ҳам хеле якубча дигар ҳамин туҳматҳои кардагиша ман мегӯям ки доказат кунад агар доказат карда наметавона иқрор шава ки туҳматай ҳамин одам ягон тарафа намекунад а проблемое ки недавна ин наздикиша ки гуфтестай як одам як зане ки асир мондагӣ буд муроҷиаташ кардае ки видео кунанд ӯ одам наздики шавҳари ҳамон одаме ки ҳамон занера ки асир мондагиан шавҳараш одами шиноси мебароя ҳамсинфша чиша мега 10 сол наидамша без разница касе будай набудай ҳамон занака видео намекунад ки дар натиҷа мераванд ӯ занака латокуб мекунанд ки дар натиҷа ин латокуб кардан кӯдаки 4 моҳаш аз даст метиҳад дар банлиса мебаранша ва ма ҳамин хел савол шудам лангули барои чӣ хотир ҳамин зана видео накардӣ савол дар шумо бародаро оё ҳамин саволи ма неправильное ноҳақияй нет ман ёдамам хел савол додам ки дар натиҷа хеста ин гуна дашном ин гуна коро кардаг ки дар натиҷа ҳамаи корош бо мара тавсия додам ки лангули биё дар дохили мавзӯи хидмон гап занем ки ман тара савол додам ту одамои наздика лезид кардеси одамои наздика лезид накунем биё дар дохили мавзӯи хидмон гап занем анака нигоҳ мекунем ки баъди ин видеои ма чӣ мега та пидарас ку та датаҳои шори ки пихедат ман медонам охи ту чӣ хели инсони ту чӣ хел шахсияте ту бадбахт патра прекрасно медонам барам кадар бародару бихвен то растами ответи жёсткий ма бебинем пунагар ки розӣ ки бошен проблема нест раз и амира мехоҳад ира ма хоҳар ира ма хеле чизошад ин чизош оча ин чизо ино даку ин чизо да ё қадр надора бародаро лезид накун светой лезид накун светой яъне модар падар хоҳар апа ҳамсар ино шахсҳои наздик шахсҳои светоянд ҷои ҷонброии беномусои даюс бадбахто мислинем хелём ҷои ҷонброишон заношун фаҳмидем бару яъне ки ака ба гуфти худаш худша умни хиёл кардаи хеста гуфта ки подожди беста ки эсем шарипов гуфт ки одамои наздик лезид накун так получается ки ира ҷои слабостшай биё дар ҳамин лини мезанем а дар ҳамин кружок дар аввалаш гуфтагие ки ту мара медонӣ ма чӣ гуна одам агар ки бидонӣ ин кори ту як кори осоне ҳастае ки 100% одам агар ки як тараф лини слабости дошта боша ки нахоҳад ки противниш дар ҳам тараф бизана мисол ту хати одам баромада дар ринг шапидестӣ яке дар як ҷоид мезана ки ту ҳамонҷо та нишон медиҳӣ ки дардмандай ва ӯ дар ҳамон тараф задан мегира агар ки ту умни бошӣ нишон наметиҳӣ ё ин ки специально нишон метиҳӣ барои зарбаи баъдӣ иша аллакай одами умни намефаҳма иша аллакай одами мудри мефаҳма ира шахматни ход меган но ту ира намефаҳмӣ гарчанде ки ту худои мара мефаҳмӣ гарчанде ки намефаҳмӣ всё равно факти оне ки ман ин гапа гуфтам да ту ин гапи правилнае ки биё дар доираи мавзӯи хидмон гап занем оила лезид накунем но ту ҳамин гапа ба ҷое ки бести ҳамчун мард гуфта гап мезанӣ ку мардӣ дар ягон ҷо дар территорият нестай ба ҷое ки ҳамин гапа реални бигири қабул кунӣ ки действительно реально мо проблемаи хидмона дорем чӣ ба ки ма бояд бихезем оила лезид кунам набояд бикунӣ
действительно не ки ту одам намешай дар инҷа мегӯ ки о бе ин хел гуфт значит ки слабиш буда бе дар ҳамили низа бизанем бо гуфтани хоб далчи гӯш мекунем мавзӯи баъд ман гапои худ гап мезанам برادر اسم شریپов, я гарабгу лайкамуна. Раз газовать, значит до конца мерим газовать. ما با خاطری بود که просто درد گوشم میگفتم тасаввур кардаестен ки бародаро шуморо ма бародаро гуфтаистам тасаввур кардаестен чилмангуштакҳои дигариша ки аз тарафи ҳамин одам меоянд як бор дига дар гӯшҳои картон ма мерасонам ма дига чунин преждупреждение намекунам ма дига чунин огоҳӣ намекунам фарқияти байни мову ин дар чия ин одам фақат таъхир мекунад дашном мекунад ва ҳоло бо худаш мега дар давоми гапаш таъхир мекунад дашном мекунад ва ман мехезам видеои ира таҳлил мекунам абзор мекунам ва ягон чи ки нисбат ба ин гуфта бошам факту далел қатъӣ мегӯм саволи дигарда ҷавоб оё ман аз ин чӣ мехоҳам туҳматҳое ки нисбат ба ман кардагиа иқрор шава ки туҳматае иқрор шуда наметавонад ки туҳматае тасдиқ кунад ки ростае тамом дига ягон проблемаи дига нестае а корое ки ин кардаистае имрӯз ки ман ира гуфтаистам ки оиди ҳамино гап занем ин оиди ин не оиди бо аъзои оила лезид кардаистае ин сабаби мешавад ки ман рӯи ира сиёҳ мекунам инаи хел одам инаи хел беақл ҳамчун слабост қабул мекунад лекин агар ба ёдтон бошад ман аз ҳамон аввал ёро предупредит кардагим ва дар рафти ҳамин баҳсу разбори мо ман ягон вақт ягон бор шикаст нахӯрдам медонед шумо лекин предупреждени ман аз аввал буд и предупреждени ман барои слабост нест и предупреждени ман хел характер дорам ман хел феъл дорам ки ман всё равно мардӣ набувад фитодаро пой задан мега гардасти фитодае бигири мардӣ бале аки шахсе нестае ки ман ира дастша бигирам лекин ман хел шахсе ҳастам ки агар дар ринг қатъи одам шапошап кардааста боша ман одам 2 ҳафта бо ма даданаша дашап кардан намегирам ман меистам ки бихеза ва ман хел феъл дорам ки одама огоҳӣ мекунам ин слабости ман неста ин огоҳие барои следующи зарбаи ман ки беҳадди бад бемаънаи бад зарба мешава баъдан меброянд як хелиш мега братан бародар ҳамин кор дар ту намезебид чӣ ба ҳамхелӣ кора кардӣ чӣ ба жостки бад шид хай як кас одам нашид твар шид хай бо там ту одам ша ту твар наша охи дидестем бародаро ки чӣ кор кардаеста ман миллион бор огоҳӣ бенакунем хай ки нашид магарам бад бикунам инами последний охирон бори ҳастае ки ман огоҳӣ кардаестам ман дига огоҳӣ намекунам дига чилмангуштакош наброен мара наген ки чӣ ба ихелӣ кардӣ тири каҷ боиси расвоии тирандоз аст меган ва ин суханои ту ҳамчун тири каҷе ҳастае ки боиси расвоии ту мешавад ва ман ин огоҳиёро барои он не ки слабост ман барои ҳамун боя бор дига мегӯям ҳамун шахсое кардаистам ки баъдан мебурам мега ки братан чӣ ба ихелӣ кардӣ ин ҳама шуморо гуфтаистам вақте ки ҳамин саволо доден ман ҳамин видеоқай дар даҳантон мезанам баъд ما با خاطری بود که پروستا درد گوشم میگفتم بابای لنگره گمش که بابای لنگره او را اونی تو نیسته بابای لنگره این یک уро унид неста чӣ ба одамера ки уро унид набуда как буто гирда гӯша мегуфтиянд та ғайрат намекунӣ қадиш бурои баҳс кунӣ ғайрат намекунӣ қадиш бурои баҳс кунӣ чӣ ба Что сделали? شما دیده شما مردکی مرا دیده شما دیدن که من نسکوکا هیچیش نگفتم تو کتگم دفشا گمشا گفتم میبرد پای کارت شد بیناموز так нигоҳ кунем бародаро лукавит кардааста шайтониш дар куҷое меяд ки ман дидем ки ҳеч нагуфтам дафша бара гумша гуфтам беномус дигараш савол якумаш барои чӣ ҳами гапора гуфтӣ ҳами дафша гумша беномус ҳами гапора барои чӣ гуфтӣ ва аслиша агар ки мо бигирем ман тара савол додам ки занака чӣ ба видео накардӣ ту биромада хоҳар даштом кардӣ ту биромада ҳамсар ном гирифтӣ дар видеот дурӯғ нагӯ мардӣ ҳоли гӯш мекунем номардӣ дар як кружокот маълум мешавад کاش ما دیدن که او همین خدشا کشید برام قدر قراردارو راست همین خیل ایرم دادشه خداحافظ خدا نگهبان تو موشا شیرونر در من دورا فراموش نکن الان مهربان نگهبان تو موشا اگر منی پراوی نباشم خداوند منو نخزد کنم иншоаллоҳ зиндагӣ ростӣ хоҳад каҷӣ наояд ба кор чӯби каҷро оташ аз беқадриаш ҷо мешавад аз ҳамин лайкоту реаксияҳот виднае ки чӣ гуна тамошобинот қабулот кардаистиянд чӣ гуна чӣ кор кардаистиянд маълумае лекин чӣ хеле ки гуфтӣ ки худо мезаната агар ки гунаҳгор бошӣ бале ҳамин огоҳие ки ман кардам нарушатш кунӣ действительно худо тура ҳамин гунае мезана ки халқ мешиносад ту действительно чӣ гуна хари одамгарӣ ине хеле мебурӯи ку мард дар хизмати мардо
мушеринарем дигарош дига айс пас калимаи аллоҳа бугу мардум мегӯяд ки ту ин номи муқаддаса дар забон наги меган тра худо действительно реалӣ мезанад баъдан ва ма ин огоҳиро кардан аз хотири слабост нест и аз хотири ғайрату шуҷоӣ агар ки ту дар ҷои ман дар позитсияи ман мебудӣ ку наоборот ин хеле халахала мекардӣ ки ҳама одам хатогӣ кунаву ҳамин чизое ки ман дорам буброи бугӯӣ ё ин ки ин қадар вақт мебиромадӣ мегуфтӣ то ошто ки ман қабидагӣ истодагиам он тарафиш ки ҳоло доказатҳои дигар гапҳота ки аз агентҳо биромадагӣ буд ду видео фақат шидагиай бизиву хоинӣ тасдиқ шидагиай мувофиқи ҳамун записҳо ҳало дар оҷа соатҳои дигар записай ууош ӯ тараф беста бо ту баъди оне ки ин огоҳиро нарушад кардӣ коре мешавад ки никто мешай ки дигар номи аллоҳа дар забон гирифтан дар тира халқ иҷозат наметиҳа ту уже баъди аз одамои тайфукут меҳаросӣ аз одамои тайфукут дига меҳаросӣ ин кори ма барои чӣ хотири буд ин кори ма барои ҳамон рӯзе ки вақте ки ман зарбара задам баъдан шумо набироед наген мара ки бародар чӣ ба ин кора кардӣ дуруст нашид хаю хар шид ту бояд мисли ӯ рафтор намекардӣ ӯ ноодам шид бояд ту одамгарӣ мекардӣ мақсад дигар гапҳо ҳама гапҳо бале ман намекунам инабо гуфтаисамтон ман намекунам ин огоҳие ки биҷиқа кунша дар дохили мавзӯъ гап зана аз мавзӯъ берун наброя барои оне не ки действительно агар ки одам ҳамихе рафтор куна противник хиёл мекуна ки нуқтаи заъф шай слабост шай барои ҳамихе рафтор мекуна не ман барои ин гапҳоро мегӯям ки барои шумо барои тамошобино ки баъдан ҳамин худи тамошобин мехеза мегӯяд ки бародар чӣ ба кардӣ хаю тувар шид чӣ ба ту кардӣ хай уя тувар шид хоб фаҳмидем ки тувар шид лекин ту чӣ ба кардӣ меган барои инаи намуд одамо ман ин видеоро кардаистам ки ина шумо диден гуфтамтон огоҳитон кардам ки дар дохили мавзӯъ гап зана аз мавзӯъ биромад баъдан тарафи ман гап назанем ки чӣ ба хеле кардӣ бародар чӣ кортон кунам дига дар куҷош неправам бародарои азиз бигӯен як бор дига дар куҷош ман неправам ба фикрои ман розӣ бошен лайк ҳамонен розӣ набошен бинависен дар комментария чӣ бало розӣ нестен чӣ проблемае чӣ кор кардан дар корай дар бораи экран бародаро телеграм канал ютуб канал тамошо кардан ду видеои пешнарам фаромӯш накунед ҳамада хайр то видеоҳои оянда айма хафа нашен бародаро огоҳима кардам Ты ириши мара куба без юрат Дама доран қасду дугонаи замона ду мужики ришаки неки фили занона ғайбат заибат гап лақ исм Шарипов омад ки бикуна пачақ барои просмотр видео мекунем комрӯзҳои хесак баланд шамоло ҷангала кунем хули омадаги резерв дандон тигандона гудомлои рамзия тулитсимери тигандона гудомлои лангули гули каси дазуруд намераса лизит мекуни хули рамзия рамзия зия типа саводи ба тақвои эротсия думалои бе илм неприяди ранги хил думалои бе илм ай паша месоза филм думалои бе илм ёки думалои хул кафереб када бага месоза филм бузургира дидеси ки чойм мерезан дар чойм дил мешавад Мазанг намезанам қатида эфирма чақ мардам фаҳмиди рамзия шочики ки мардам фуратон чақчақ малнеки пеши халда мс наличка қати мс халта учек да нал дора фикр ба амал дора умуло гап дора на ин ки амал дора лангули ҳал дора корио балабола ажзата хал дора сезем да футбола ма кашида сар метам угара дар метам да рӯи сиёҳу дарди сар метам ӯ бевидео паникара тоқа коверадид ақли мара гум назад хоҳарак мақли тури қатитон палангай меҷӯшида наҳанга вути тупидан дар реклама утанган ҷам доран танга кашонда суми коляра дил буронаи суми коля додан доляра ва партия видео рекламаш накардем тамом иви билет конкурс боз накарда дилм месӯза ки шуморо медӯза я пай рамзиямо пас кадай туза мега пули конкурс не ӯ пули реклама буда ё типалки мар будан қим буда ришита да ҷола зиёрат не чинан дар кор ӯро ватсап не эфир да дидан дар кор мехом аудиториям да кинама мушбурён скорайдум спандам мекунам тон қарбон